و спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери 1xbet. нафароне ки бозӣ мекунанд ё ин ки сар карданиянд марҳамат. 1xbet коэффициенти баланд ва пардохти зуд. ссылкаи сайт дар таги видео. ҳар я таймо я таҷураи рақос дорем. брат ҳам бакалате? Албатта. Блядь, чё кадиси ты? Матра бакал президент дар кори рақси беманет. Братан, футбол бимон. Окей. салом, чӯ кадӣ? Ямара қафои ту мудер мемонем, бача. Блядь, бегар заебатка. Я до вақта видео нашид, мазам набуд, если чё ма созум, бачо. матра мегӯ Роналдо зура мессира. Касал шидӣ? Не, просто ҳабчи кардим, тамом. Ма созум. Окей, саломат бошӣ. ира чи даги? Кудаким дадавдум. Бача, братан, 100% касал шидаги. Не, бинин да чизе раскадай. Ма созум. Гап нест. И пул тут кор намекунам партусу? Ты ҳаққонӣ касалӣ? Ох, партов тесе, бача, касал шидаги. Даруд ранг намондай. Ира мегӯянд, не. Ҳеч нести. Ма созум. Хай, агар худо гӯӣ созум? Рушас ё кадай соз нестай. И ох, партоёш қад фикр мекунӣ созай. Бачара дили шайкор мемона, ҳаво нарасидестай. ҳатман бояд ай дилишу кор кунем теза. Бача, созӣ. Ой, просто проверкай. Ма созум. Сар кардем. Адам! Эй, брат! Ман гуфтам ҳамин бача соз нест. Не, ма созум. хайрат будай, тари қонун нестай. Агар не гарданшиканӣ бисёри бад мешид. Салом, бачо. Салом. Солои нав қачи? Соли нав муборак. Хай. январ тамом шуд, куҷо ё бо табрик мекунам, намефаҳмам. ҳамтари қонунай. Касеро якум бор мепинда соли нав табрик кардам дар кор. Афти қонунами? Имрӯз якум рӯзи баҳорай. Ё, якум бор дидест, ҳамтон соли нав муборак бошад. соли нави турам. Соли нав муборак. Ядам да 5 август шудаке. Салом, бачо. Салом. Соли нав муборак. Камтара гуфтум машқ кунам. Соли нави чад муборак. Майлиш хай. Имрӯз 31 декабр пага соли нав мешавад. Ҳей, десторн. Я солво нахонда будем. Соли нав муборак. Ма ҳеч намегум. Ай рӯи қоида каси якум бор бинда соли нав бояд табрикаш кунӣ. Наврӯзӣ муборак, рӯзи ғалаба муборак. Ё намешавам. Зудрӯзат муборак. Ман зудрӯз надорам. Рӯзи истиқлолият муборак. Истиқлолият тари қонун надора. Иди қурбону, иди рамазону, 14 феврал, 23 8 март қади табрикат мекунем. Десторн. Десторн. қариб 25 намекардем. соли нав. боварӣ дорам ҳар як тайморо вақте ки магазин рӯй мекардам, магазин да мерасӣ ба фаромӯш мекунӣ ки чӣ харидам дар кор буд. Хорхи, давидай магазин намак бихар, майли? Ягон чӣ дига дар коре? Не. Окей. як қиёмат чӣ харида овардам. Маладес, намаки овардакта рӯй ку. вақте бачо саперниктон калони бад боша, ҳеҷ вақт натарсен. любой саперник подходи худша дора. рафте. давай. я бор дига. молодец. бисёр хуб, молодец. чап, рост, чап. қадш баланди бадай, калони бадай, чап қади рӯй мекуна, сарта бояд хам кунӣ, анамхе гирехта ҷанг када, гирехта ҷанг. Анамхе то мехитра гум мекуна, тра мекова ту майда, ки бади. молодец. Ту бояд фақат ҳаракат бошӣ, анамхе. Вау, чай, анамхе, о, молодец. Фикри хуб, зади. Дара рафтем. Тамом, ту буриди, 100% ту буриди. баъди таре ки машқ кардӣ уже боварӣ пайдо шуд худуда.
просто як ба як да фарод мекунӣ тамом. Биё рафтем, биё. Давай. И чи стили нави Макгрегора? Рафтем, чӣ студи рафтем? ва дар охир як приколчаи мошни дига. Listen gake, kutmana budame darum kesagri pesi pes. Akı gırgoyca bisiyoran. Khayna banday pomiriyo sagro khayna san ve lukhawan fko faqat pesh. Ona o kalonishon nomush chorshanbe zargar. Megan qasami sasha Moskvara khurd dare. Na tarafda banday khujan shtege pasan ko normal ne kalonshon damir bekako kheli khachon lishon ki raboisi shashlik nashnoman. Ana ki isnan ona ujarade ona ujara ina yo union. Sof nafahmidam чё метавонам рӯзи дроз. Ҳамиё ха сахти нестан ку. Аки хелгирем гап дурусти не ки ё ман мумкар хе талпа мегардам. Оле нигаҳшон ку. Анако она усна нигоҳ кун. Она дига қадино ҳайвону бояд соф путад накни. Мафия куло байсад. Вай майдакишон теғ ба дастан. Инаи калоншон штагияи ку салтони чолаш меган. Ҷерқалада тай дасти амия. видео маъқулш тамоша бачаҳо лайк подпискаро фаромӯш намекунем. тақсимш мекунем ки то ки дига бародаронам бихандам. ва агар ки бихоед ҳаминтари видеоро якум шуда бибинед, партиями инстаграми канал ҳама ссилкаҳои дар кои тагаки видеода. бошед саломат мардуми тоҷик. Type of shit that you've been waiting on you for. I'm making time for a minute.